Ассалому алейкум, бародари азиз. Шумо дар канали Таҷик Нахайпе қарор дорем. Камтар маълумот дар бораи криптовалюта ва дар бораи хайпҳои баётон боша. Агар дар бораи хайп ноткоин каротки кадам мефаҳмонамтон бародаро чие, чӣ хеле, чӣ кор кунанд дар кораи. Як видеоро нав дидам, просто барои настроение да бародаро ишонтон метавонам. Видеои 8 моҳ пеш 5 дона класс гирифтагиай биткоин $100,000 мешадаги. Гӯш кунед бародаро. Ассалому алейкум бародаро, шумо так чӣ хеле ки нарха дидесин бародаро. биткоин $30,000, BNB $250, One in Chelsea, XRP 73, самое интересное чист Solana $27. Так, камтар мезгаронем бародаро. Так, фьючерс ахай мезгарем $28. чӣ хеле ки дидесин бародаро. Ман ҳамаро гуфтам ки бихарен. Монитора нархош набинен. Село $26. Так, чӣ кор мекунем бародаро? Тупа медроем мози. Популярный монитор биткоини ки $30 буд. Рекомендация ма даже $16,000 вақти биткоин буд, ман рекомендация дагид. Ман просто шумо рози гуфтесам. Соланае ки $28 буд, ози $190 чӣ хеле ки мебинен. Эфируми ки $1700 буд, $1800, ози $3500. BNB $250 буд, ози $569. И ози ғалтидагия паденида. И нархи падения бародаро. Ма чӣ гуфтанем, мисол одамое ки мегӯянд ки бихарем нахарем биткоин дигаву дигаша, единственный совет метам ки ман вақт шуморо бародаро гуфтам ки бихарен, шумо мара гӯш накардем. Ман ози шуморо бугум бихарен, баъд шумо Solanaро вақте ки $200 мехарен, и уже камтар рискае бародаро. Барои ҳамун чӣ гуфтанем, ози алтсезон мешава, ҳамаи монитор стрелят мекунанд. Даже тупа хутон як фикр кунем бародаро ки шумо дар ин момент ози Solanaро да $1000 мехарен. Solana ози агар 3x бита, шумо $3000 мегиред, не ки нархи Solana $600 мешава. Просто фикр кунед, $600 мешава нархаш, шумо 3x кор мекунед. Агар вақт шуда ки шумо да $100 мегирифтен, шумо ози минимум как бародаро, шумо метавонистен ки $700-800 бигиред, 6-7 баробар плюс. Дар ин момент криптовалюта камтар нархаш хестагиае. Понимание махати, мнение махати бачаҳо, камтар криптовалюта қиматае. Чӣ гап мешава? Ози бурангае, халвинги биткоинае. Бигирен ё ки нагирен бародаро, ихтиёри хутонае. Ма ичтон гуфта наметавонам. Вақт шуда ман шуморо совет додам ки ҳамин криптовалютаро бихарен. Кадоми гап мара гӯш кард, харид, марҳамат, ози плюс да. Кадоми гап мара гӯш накард, мисол ози харидесай, шумо плюси калон да наебдонед в любом случае. Ози ма чӯ сомневаться мекунам ки ози 7x додагиай Solana да, ай вақти рекомендация ма вақти $10 буд, ма рекомендация $10-12 буд, ма рекомендация додаги будум Solana-ро. Не ки $12 додам ки $12 да харидак плюси калон да. Чӣ гуфтанем бародаро, нигоҳ кунед. Барои фаҳмиши хутон, дар ин момент шумо ози криптовалютаро мехарен, шумо да чанқа плюс метия, плюси калоне ки ранги пешина ки буд, хеле плюс наметия. Даже $10,000 шумо бита 10x мешава. 10x мешава. То же самое монета. Не ки ҳастаи монетое ки менее рискованные, как биткоин. Понимание махати, мнение махати. Чӣ хеле ки ма гуфтам биткоин $100,000 бояд бишава биткоин, мо ози $100,000 наздик шудагием. Чӣ гуфтанем бародаро? Биткоина стоит харидан, эфирума стоит харидан барои долгий срок. Беҳтарина идеяи хубае. Ҳама маса монетое ки Waves дигаву дигае ки оли конкретно шуморо плюси калон дагнеса, ози ма покупка мекунем дар $100. Шумо мебинед ки чӣ монитора ма покупка мекунам дар $100. Барои ҳамун чӣ гуфтанем бародаро, чӣ монитора мо мехарем, ози ма шуморо аввал як ноткоин да медроем, маълумоти ноткоина мегумтон, баъд уже мо переход мекунем дар $100. Ма ҳар ҳафта рӯзи якшанбе дар $100 монета мехарам.
Так, чӣ гуфтанем ина бародаро, хай видеоро худтон диден, метавонед ки дар канал бидроен, бибинен. Видео нархоян ё ма да ҳамиҷа мебуроя ки ма мисол. Так, дальше бародаро мерем. Так, ноткоин, хайповый. Чӣ гуфтанем дар бораи ноткоин? Медурам просто дар як рӯз ду бор дурам саҳар бегаҳ тамом, дига ҳеҷ дар кор нестай. 66,000 монета ма просто бегаҳ медуромадам, 170,000 монетаро бегаҳро ждат накардам. Ман шуморо ишон дестам ки чӣ хел мо монетаро добывать мекунем. Иншолло ина 10 миллион мешавад. Агар кадоме ки ба ёдиш бошад, дар инаҷа медуромаден эрнда задани бад дар 3 миллион маро сигаб успед накардам. Барои ӯ заданиро выполнять кардан бисёр дамо савол доданд ки чико кунанд дар кура. Дар оҷа ё ки шумо бояд дар шотон 10 миллион ноткоин медоштен ки на премиум наёснеге куна ҷое ки премиум наёснеге. Ами премиум бояд алиш мешид. Премиум да платиум меомад. Вақте ки платиум да ки омаден шумо баъд 10,000 монета қатӣ шумо метавонистен ки уже чикнем. Баъд чӣ условия доштак? Дим условияш ё ки бояд шумо одам приглашат кардаги бошен, минимум як одама, ё ки дар шотон якта тон дошта бошен минимум. Меши дуюм задание. Сеюм задание подписаться каналаш, чорум задание бад чорум заданида бад бояд 24 комьюнити ноткоина, баъд панҷум заданиеш 24 та тон бояд дар кошелёки шумо мебад. Баъд шуморо 3 миллион ноткоин медоданд. Маро сигаб перевод мекардам, ма ждат кардам ки хай агар имрӯз мешид, ма имрӯз мекардам, видеоро ишонтон медодем ки хай ба ин рӯза намонда кам ҳеҷ чиз. Ма агар не дорам, чӣ хеле ки дида буден дар шоту ма доштам тонкоин, ма шот даиҷа мезгарондам тамом. Чӣ хеле ки дидесен бародаро, ина михе просто тупа пикат мекунен. Чӣ гуфтанем бародаро, стоит ё ки не? Амира оз дан момент дар трейд савдо кунем. Не, мақсади ма чия бародаро, нигоҳ кунем. Ма лично намекунам савдо. Уже ма дар ду матса кардам ки дар ин момент ози мо медуроем 25% монетаро вақте ки мефурӯши 10 та тон қати фурӯхтиш 2,5 тонна мегира. Баъд ҷая гапи дига вақте ки савдо монди нахаранаш, то обратно вақте ай савдо мегириш, 1 тон комиссия метӣ. 1 тон $4 комиссия метӣ қариб. Барои ҳамун мнени ман не стоит да. Дальше. Так, уж не стоит ай. Демаш листинг. Дар ин момент шумо зага бифурӯшен, мисол шумо як одамои як моҳ просто намира ҷиқидагианд да. Як моҳ ҷиқидагианд ки 2000 рубл кор кунанд, 2500 рубл. Мнени ма тоже не я бародаро. Мо ози фикр даям бихарам тонкоина ё ки нахарам, анами фикри конкретно даем. Ман ки рӯз сигап як чиз дигара ждат дорам ки листинг шава. Дар листинг мисол вақте ки объявид мекунанд ки листинг мешава, ман сразу медурам мумкин бихарам. Агар успед накунам, ақаллан ма бояд 30,000 ба дар листинг ҳама монетаро савдо намекунам. Сабаба мегӯмтон бародаро, барои чӣ? Якум сабабаш ие ки ма дар листинг вақте ки савдо кунам ҳама монетаро, яки монета бихеза, ма мисол надорам монета. Барои ҳамун ма чӣ кор мекунам? Ма скорее всего 50 ё 70% монетаро переливать мекунам дар листинг, савдо мекунам. Баъд ждат мекунам ё ки мехарам, ё ки просто тупа баъд уже вақте ки хайп ки шава, баъд уже савдош мекунам. Барои ҳамун ду вариантай, ма ҳамин ду варианта истифода мебарам. Листингда савдо мекунам меша, ими дигаша ждат мекунам я чанд 2 моҳ 3 моҳ баъд листинг. Не ки монета мумкин бихарам. Дар ин момент OKX объявид кард ки листинги ноткоин дар OKX мешава. Барои ҳамун и уже плюси калонаи бачаҳо, скорее всего листинги монетаи нот ай 25 то 5 апрела мешава. Ай 25 март то 5 апрела. Дальше чӣ кор мекунем бародаро? Нашоти халвинг фаромӯш накунед. Халвинги биткоин наздик шидасай. Чӣ хеле ки диден, ман ҳар ҳафта рӯзи якшанбе $103, $100, $2 мепартом дар кошелёкам ки қати шумо бародаро мо монета бихарем, чӣ монетаро бихарем, чӣ хел безопасности. Якум монетаро чира мехарем бародаро? Якум монетаро биткоина мехарем USDT қати медуроем рыночный ордер, покупка 35%. Пул монда 35% бародаро, 35% мо биткоин мехарем. Дальше эфириум
эфириум. Да эфириум $20, 20% дигаш хати эфириум. Асоси 55% капитали мо, 55% капитали мо да эфириум ай, да биткоин бародаро. Фромош накунед. Чӣ хеле ки мебинед дар ин момент $700 зиёд дар биткоину эфириум. Баъд дигару дигар монето. Чӣ монета нигоҳ кунед бародаро? Waves. Так, Waves нигоҳ мекунем, монетоиро выбор мекунем ки стрелят как неста $63 ай, $63 $3 да $3 8 копеек, 80 копеек. Тамом, покупка мекунем. Купить $10 да Waves. Так, 1 inch. Так, купить 1 inch харидем. Бо чӣ монетаро мехарем? Так, фикр карда кураем. Так. Чӣ монетаро бихарам? Так, Mina Phantom. Интернет компьютер, Flow, ҳама ёстай, Mana, Axie Infinity ва Dogecoin. ва Dogecoin. Так, бо чӣ монетаро мехарем? Так, чӣ ба Dogecoin нигоҳ кунед бародарон. 73 цент. Илон Маск, фромӯш накунед, нашоти гапкор. Так, бо чӣ монетаро бихарам аз ин? Так, Филион, Булвер, Angel, Cake, Atom, Dash, DDX. Так, давай декрет. Так, декрет возвращается. Так. Чӣ гуфтанем бародаро, шумо бояд бифаҳмед чира ки ай сумми капитали ман дар ин момент монета дар 1% харида шуда, дар 1%. Декрет оз агар восстановить шава примерно обратно 10x кор мекунем. Агар ба шарти ки даже мо инҷа да бесем $100 да $100 бародарон нигоҳ кунем 50% возвращение 50% ки шава, мо ай декрет чанқа фоида мебинем бародаро. Прибыли кам не, прибыли нормальная. Чӣ ба прибыли нормальная бародаро? Барое ки ячер фаромӯш накунем ки перехай кардан да қийтаракай. Мисол перехай чӣ ки мебинем биткоин метавона карда. Дигар монетаҳо яхелеш ҳастанд ки мисол как манипуляция метавонанд карда. Чӣ гуфтанем бародаро? Чӣ ба ман ҳама вақт дар бораи биткоин гап мезанам, дар бораи дигар монетаҳо. Як чиро фаромӯш накунем бародаро. Чизи асосӣ дар ҳамин рынок биткоин аст. Ҳама монетаҳои дигараш тупизму, идеизму, дигар развития. Чӣ гуфтанем бародаро? Ҳамаи одамое ки мегӯянд мемкоин, шумо як чиро фаромӯш накунед ки дар ин момент биткоин почти 10% ғалтид. Мо нигоҳ мекунем монетае ки мем монета. Нигоҳ кунед бародаро. 10% биткоин ғалтид, қариб 30% pp ғалтид. Ира важнее, тамошо кунем бародаро. Так, чӣ монета нав листинг шуда буд?
Бум тоже 10%, минуси 35% давомаш. Так, флоки ба фикрам бад. Флоки. Нигоҳ кунед, бародаро, ин мемтокене ки стреляет кардаи флоки. Вақте ки шумо успед накунед хариданда, флокиро нигоҳ кунед. Так, дуромем рӯзонаро нигоҳ кунед, бародаро. Коррексияи биткоин I7367 10% биткоин ғалатӣ за этот период. Флоки теряет кард агар IC22 тоже қариб 30% шад. Даже 30% зиёд. Чӣ гуфтанем, бародаро, вақте коррексияи биткоин да 10% мешавад, яхе монетое ки именно касается монетое ки шиткоине ки просто тупо придумат кардиан ки как монетае ки развития надорад, о 30% теряет мекунанд. Нигоҳ мекунем. Барои ҳамун чӣ гуфтанем, бародаро, ки рисковати бисёр накунед. Монетаҳоре ки ози хестагианд шумо лезид накунед, ки шумо просто теряет мекунед, стресс дигаву дигаш сар мешавад. Барои ҳамун мо чӣ кор мекунем? Якум чизи важми дар рынок и биткоине. Ози тем более ки биткоина вообще қабида намешавад дига. Чӣ сабаб қабидаш намешавад? Барое ки секани регулировать карда наметавонад, дигаву дигаш дига официально биткоин ETF сар додагианд. Оз эфириум ETF сар мешавад. Соли 2034 99% ёки 98% биткоин уже 2034 полный добывать мешавад. Дигар биткоина нархш мумкин потолок дабхезад, барое ки аксиёи биткоин уже савдо доданд. Биткоин худшон дар дасти одамо ҳастанд. Барои ҳамун даже криптовалютое ки мисол мо мегӯем ки покупка мекунем, чӣ мекунем, даже биржаҳо мисол амира регулировать карда наметавонад. Ози биржаро агар бифурад, ами биткоина 60000 савдо мекунад, 60000 мехарад. Барои манипуляция ки рынок фьючерсда бғалта. Не ки агар ба шарти ки ози дар дасти ҳамин одамо бошад биткоино, ку биржа даже регулировать кардаш наметавонад. Барои ҳамун дальнейшида фақат ростай, бародаро, обязательно одамое ки мегӯянд чӣ монетаро бихарем, якум монетаи биткоина бихарем, баъд эфириумаво дигаву дигаша. Не ки соотношение барои правильное ки вертификатсия, правильное ки кошелёка собирать кунем, бародаро. Ина марҳамат, бародаро. Барои правильно безопасно хизондани кошелёк просто тупо шумо фақат монетаи асосии фундаментальнеро бигиред. Баъд дига монетаҳо ман мефаҳмам ки мо наосмон баъд ма ганда теряет кардем дар ҳамин наоси худам, бародаро. Барои ҳамун шуморо совет наметавонем ки мисол чизотон айдаст битен. Илтимос лишний движений накунед, монетаҳотона биқапен, ҳамаш мешавад. Сабру тоқат кунед. Ози қайдига мондагӣ нестай. Ставкаи ФРС поён шудесай. Ҷангани уже одамо да неинтересни шудесай. Барои ҳамун ози больше экономикада развития мезгарад. Баъд ставкаҳоро кам мекунанд, ҷангҳо да лезид намекунанд. Ози тинҷӣ шава агар ҳамаи аксияҳо пайёд мекунанд. Бо мебинӣ ки американи ставкаша уже чӣ мекунад, баъд урегулировании сумқат, яъне довольно қим мешавад. Бисёри давлатҳо ози как Россия, просто Россия агар ба шарти мо криптовалютаро қабул мекунем, тамом уже. Россия не камтар против барои отслежкаи налог. Барои одамои бисёр налог биспоранд. Барои ҳамун одобрит накест. Агар Россия одобрит накун, шумо представить кунед чӣ гапҳо мешавад. Гонконг уже фикр кесаи хеле гапи корқатӣ. Китай да хайчи хеле мебинем ки бисёри одамо криптовалютаро истифода мебаранд. Япония, Корея да истифода мебаранд. Барои ҳамун камтар сабру тоқат кунем, бародаро. Одамое ки мегӯянд чӣ криптовалюта бихарем, совети ман биткоин, эфириум. На данный момент ами ду монета мисол метавонем ки бихарем. Дига монетаҳо камтар рискованиянд, рискошон вазминай. Чӣ хеле ки мебинем ози рынок просто гулят кесай. Ози алтсезон бояд сар шавад. Алткоиное ки мисол стрелят кард нестанд, бояд ништяк баъд стрелят кунанд. Камтар лайткоин мехарам мемонам, барое ки лайткоин вообще бозӣ накесай. Марҳамат. Чӣ хеле ки мебинем ози дан момент дар ҳамиҷа лайткоин лайткоин 85. Просто шумо представить кунед ки биткоин ин қадар хестак биткоин. Лайткоин то 150 рафтак. Мо даже близко к восстановлению истодагӣ нестем. Шумо барои фаҳмиши худтон нигоҳ кунед, бародаро.
мы даже близко, да, к старой цене не стоим. Хотя биткоин уже перехайкает, старая цена сейчас зад. Бароям камтар, я лайткоина мы мегирем сабр тоқат. Бачо илтимос класс абиҷиқин подписаться кунен, да чи колокольчикани биҷиқин ки оли бу хабарои нав интереснии айқафуай. Имрӯз мо 17 як ҳафта пас дига мешава уже 24-25 писатин ки 24 да бояд як-дутага информация нав бирояв. Баъд ҳафтаи дигаш уже сезони чӣ мешавад? Сезони алткоино. Як чиз дигара фаромӯш накунед бародаро, чизи обязательни чия фаромӯш накунед? Халвинг сразу меброяд. Что такое халвинг биткоина, бародаро? Анак баъд чӣ кор мекунем? Мо просто халвинг биткоина соли 24 нигоҳ мекунем. Чанд қапасай боз агар ба шарте ки битамон шанс метамон шанс тамом ҳастай. Так 32 рӯз, як моҳи дига, бародаро. Халвинга як моҳи дига тамом. Ямо пас халвинга одамое ки криптовалютаро дабыват мекарданд камсун мегиранд. Майнерое ки мисол стари чӣ доранд, асик доранд, стари видеокарта доранд, о ҳама айкор мемонанд. Бо фақат қимтар мешавад. ози асикҳое ки қимат биромадиянд камтар рости гап сложное ба фаҳмиши ман, барое ки баъд як чиз дигар одамое ки бисёри одамое ҳастанд дар инҷа ки дар группаи мо аксия доранд. Илтимос, бародаро, аксияи компанияи майнинга бихарен. о соф минус наемонад. Меғалта аксияшон, не ки мебинӣ ки мешавад дар течени як ҳафта 100% метавон барои ҳамон дар ин момент ози тупа одамое ки мисол аксия кофисанд бихарен ами аксияи майнинг фирмаҳоро. Ҳастанд хеле фирмо ҳастай. Ман рости гап точниша намедонам, надоромадам, чӣ накардам. Не ки агар ба шарте ки аксия харидаем бошем, илтимос аксияи майнинг фирмаро бихарен. вани бурд мекунанд. ози халвинг мешавад. Майнерое ки дар хонаҳошон майнинг мекарданд бисёраш отключить мекунанд барое ки невыгоднишон мешавад. Добычаи биткоин кусми камтаршон мета. Барои ҳамон обязательно бачаҳо класса биҷиқен подписаться кунед. Телеграм канал дани подписаться кунед. Чӣ гуфтанем нашоти телеграм канал? Так, возвращаемся. Телеграм канали моро нумша назанен ихе намеёвенша. Нумша назанен ихе намеёвенша, барое ки то қаъи закрити чата фақат ссилка қатъ мешавад ёфта. Ссилка дар ами видео дар поён шай. Так, нашоти ноткоин бачаҳое ки мисол то озира ки истифода бурдагӣ нестен бачаҳо, оз яъни дер нестай. Шумо метавонед ки 3 ё 5 миллион капит кунед. ай чӣ капит мекунед, бародарон, нигоҳ кунед. Так, ай чӣ сабаб капит мекунед мефаҳмонтон ози. Так. Не ки ози ганда глючит кесай. ози ба фикр ман одамо беҳад бисёр шудагиянд дар шути ами ноткоинда. барое ки бисёр одамо фаҳмиданд ки халява ҳастай. На самом деле халява ҳастай. барои ҳамон ози бисёраш уже нацелена шудагиянд дар ами ноткоин. Так, медроем дар инҷа эрн инҷа заданиё ҳастай. Заданиёро выполнять мекунем. Примерно ҳамаи ами заданиёда мумкин 2 миллионтон бита. 2 миллион монета мета. барое ки ҳар як задани 600-таи 200-таи 200 000 монета. где-то инҷа дар задани мешавад где-то мумкин 8-7 задани мешавад 800-700 000. ин инҷа 200-300 000 дига падаркат метавад бонус. бо 200 000 200 дига задани дига 2 миллион ҳастай. 2 миллион бо даша хутун уже хеле меҷиқен ё ки просто ҳар рӯз медроем бота мехарен. инҷа да ҳастай бота мехарен. бот худаш дабаватон мекунад 170 000 в течение 12 соата. В течение 24 соата 350 000, 340 000. 340 000 бародаро нормально. Шумо 3 рӯза қариби 1 миллион меёед. Бас более чем достаточно, бародаро. барои ҳамон чӣ кор кунанд дар корай? Подписаться кунед. Обязательно ссылкаи дед қатъ бизгарем, бародаро. Ссылкаи ман қатъ бизгарем ки хай шумо ягон фоида боша. инҷа намедроем бачаҳо ҳастанд. Так,
бонус. Баъд бонус метия 2500 монета сразу подарка метия, метавонем ки прокачка кунем уже сразу. Так, инҷода ҳаста 22 миллион даде крипта, сабр. Хай ака бигем миллион омагӣ неста рости гап. Ина айхидам нигоҳ кунед 2 миллион пикат фақат клик да метия. Ай дигаш наметия ба фикрам. Ай дига чиё наметия барое ки ма ина фир диден 2 миллион ма пикат кардагим барои ҳамун 90,000 даган хеле бисёр бугӯй наметия. Ина бачаҳо дромагиян 3000 15000 ну тупатам фақат ай кликат кардан метия да, ай дигаш наметия. Ина хай на самом деле 190,000 ну общий қариб 1 миллион ани даже не ҳами ай бачаҳо кор кардем да, обязательно ссилкама хат переходить кунем ки хай ба ягон бонус мода биё охи дастгирӣ аз тарафи шумо кадоме ки мисол намедона ки чӣ хел истифода бара я лайфхаки дига ишонтон метам барои фаҳмиши худтон оянда истифодаш барен ништяк кор мекунад. Чикор мекунед инҷа медуред ойсак настройка да ин фақат дар андроидо кор мекунад. Поёнтар да мерен инҷада чие приложение да медуред инҷада ҳаста все так клонирование приложение хонденеш на панҷмай клонирование приложение медуред. Баъд чӣ кор мекунед вақте клонирование приложение телеграм да меҷиқед телеграмтон дута мешавад. Чӣ хеле ки мебинед ама дута дорам. Ина я телеграм тори тор да инҷадай ина я телеграми дигаш да инҷай дута телеграм дорам. Ҳари телеграмонда ноткои ду номер қатъи дорам агем хеле ду телефон дорам 4 аккаунтай 4 аккаунти мада примерно хай явалда ман нафаҳмидам рости габи сетавӣ кардам. Баъд чорумша уже добавить кардам 4 аккаунт